Парвандаи марги Комил Хоҷаназаров, як сокини ноҳияи аст ки соли гузашта пас аз боздошту раҳоӣ аз тарафи маъмурони милисаи вилояти Суғд худкушӣ карда буд, муҳри махфӣ гирифтааст. Мурод Хоҷаназаров, падари Комил Хоҷаназаров, рӯзи 6 март дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт ки бо сабаби муҳри махфӣ гирифтани парванда ҳақ надорад дар бораи ҷараёни тафтишот маълумоти бештар диҳад. Аммо гуфт ташхиси ҷасад нишон дод ки фарзандаш шиканҷа шудааст. Хоҷаназаров, ки дар додгоҳи ноҳияи ашт кор мекунад, гуфт дар парвандаи марги писараш вакили дифоъ нагирифтанд ва дар сурати зарурат худаш ба ҳайси ҳуқуқдон баромад хоҳад кард. Вай гуфт хабар надорад ки оё дар робита ба ин ҳодиса казе боздошт шудааст ё не, аммо афзуд Комил фарзанди дуввуми хонавода буд ва дарди аз даст доданаш хеле сахт аст. Комил Хоҷаназаров ба қавли наздиконаш дар ягон донишгоҳ таҳсил накарда буд. Вай гӯё соли 2014 ба сафи ҳизби ҳоло дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ пайваста, соли 2015 пеш аз он ки расман аз тарафи додгоҳи оли Тоҷикистон мамнӯъ ва террористӣ эълон шавад, тарк карда будааст. Комил Хоҷаназарови 31 сола тобистони соли гузашта ҳамроҳ бо 15 узви пешини ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ боздошт шуда, баъди чанде озод гардид. Аммо 28 август, як рӯз пеш аз он ки ба бозпурсии дубора ба Хуҷанд, маркази вилояти Суғд биравад, даст ба худкушӣ зад. Аксари онҳое ки дар ноҳияи ашт боздошт мешаванд, барои бозпурсӣ ва баррасии парвандаашон ба Хуҷанд интиқол меёбанд. Вай дар як навори пеш аз худкушиаш нақл кардааст ки замони дар боздошт будан шиканҷа шуд ва маъмурони пулис танҳо дар сурати гирифтани маблағ раҳояш карданд. Инчунин ба нақли ӯ маъмурони пулис баёноташро ки соли 2014, яъне дар замони фаъолияти қонунии ҳинид ба сафи ин ҳизб даъват шуда буд, бо зур ба соли 2016, яъне пас аз як соли баста будани ин ҳизб иваз карданд. Ин сокини ашт дар навори пеш аз худкушӣ нақл кардааст ки бо ин ҳам азобаш поён наёфт ва маъмурони милиса ҳар дафъа ба бозпурсӣ даъват карда таҳти фишор қарор медиҳанд. Мақомоти расмӣ бо гузашти 8 моҳ аз ин ҳодиса дар ин бора расман маълумот надода, ин иддаои Комил Хоҷаназаровро таъид ё рад накарданд. Падари Комил Хоҷаназаров ҳам мегӯяд анҷоми тафтишотро интизоранд ки муҳриро аз хамир ҷудо ва омилони марги писарашро муҷозот кунанд.